Салом алейкум бародарон, салом алейкум подписчиков. Ба хотири шумо бовар гапто надорум да барои дастгиритон, барои ҳамаи читон гапто надорум. Бовар ки ба хотири шумо ҳамёра мо камера кардем як бори дига. Барои шумо ҳамёра партофтестем ки шумо бубинед. Бисёр одамо гуфтестанд ки мошино дар куҷое мо тамошо кунем, бубинем. Ҳамун ҷода бидроем дар видео мошино обши ҳамаш ҳастае. Бародарҷоно, мо инами ду мошина ҳози камера кардем, мақсад ба хотири шумо партофтем ки шумо бубинед ҳамин мошинора. Мошинора навишона дидестем бародарҷоно, беҳтарин мошиноае. Бовар ки гарани мошинои наванд. Ҳамун ҷода бидроем бо обши ҳамаша мебинед. Се мошини мо дар стоянка мондагиае. Шумо ражда дора ки шумо кай мебуреншона биёед бигирем бареншона. Бародарҷоно, мошино гарани мошинои ҷонаи БМВ-ра меги БМВ-ча. Бовар ки гарани БМВ-чаи тозаи БМВ-чаи ҳодисота краскаша бимеги ки не бовар ки нав краска кадажни. Бародарҷоно, ҳозир ҳамаша салоноша ҳамаша ҳама мошинора инами ҳарди мошинора нишон метавам. Иншолло навбати вай мошиноан меояд ки мо камерача кинем шумо да партоем ва ё дар стоянка буд. Бародарҷоно, ҳозир ман ҳамаша нишон метавам. Мотори мошин, мотори БМВ 2.5-ай, мотори Мерседес 2.4-ай, дароношон гарани тозаи ништиякай, кондиционер ҳамаш кор мекунад. Ҳозир ман ҳамаша шумо да мегирам, нишон метавам бародарҷоно. Баъд чӣ гуфтанем бародаро, бега бидроем ба хотири шумо ма камтарага конкурси бепул сар додагим, бега бидроед як камтарага иштирок кунем, бояд суҳбат мекунем. Дар таги ҳамин видео картаи Сбербанки ма ҳастай, ҳамуда WhatsApp пайваст кардаги як корти миллиан ҳастай, ҳамаш картои хидмат. Бародарҷоно, ҳозир ман ҳама салоноша барои шумо нишон метавам. Ё видеора фонабитема як ҳоли нишон метавам мухлисода. Бародарҷоно, нигоҳ кунед чихе мошинои тозаи мошинои ҷонай. Бовар ки гарани мошинои беҳтаринай. Чихе пачкай. Ман як круг то мехӯрам бародарҷоно. Як просто шумо мошиноро як тамошо кунед чихе мошинои тозаакам. Бовар ки барои шумо чешкада гирифтагиам мошинои гарани тозаакам. Бовар кун. Тамошо кунед. Иншолло навбати ваёшам мешад ки мо ва ваёшам биёрем. Шумо сухан кунед, ваёшам биёрем. Бидроен видео обши партофтагиай мошино мондагиай. Бародарҷоно, нигоҳ кун мошинора, нигоҳ кун чихе мошинои ҷонай. Ина бо Мерседеса як гирда атрофша то мехӯрем. Мерседесои тозаи. Ҳозир ман салоношона шумода нишон метавам. Чихе мошинои чотки тозаакай. Ина бародарҷоно, салонош бовар ки гарани мошинай. Ина телефоншам падаркай, телефонша намегирам. Падаркай. Бовар ки гарани мошинои ҷонай. Ина паталокаш. Салони дронша дидестен? Салони дронша диден? Ина ҳозир бо БМВ-ра нишон метавам бародарҷоно. Гарани мошинои беҳтаринай. Ҳамаш электропакетай, пултқати, ҳамаш бовар ки гарани мошинои чоткиай. ҳозир ман БМВ-ра шумода нишон метавам бародарҷоно. шумо сухан кунед ва мошиношан меёрам, барои шумо камера мекунам. ҳамаш ба хотири шумоай. бисёр одамо гуфтанд ки кӯя камерача ки парту мошино табинем. бовар ки БМВ-чаи чотки бадай. салони БМВ-чара нигоҳ кунем. бовар ки гарани БМВ тозаакай. краскаҳошона дидестен ки пачкай краскаҳошон. салони дронша дидестен бародарҷоно. гарани мошинои чоткиам бародаро. бовар ки ба хотири шумо. обод бошем бародарҷоно. ина мошинора дидестен чихе мошинои чоткиай. ҳозир ба хотири шумо ваёшам вақт биёвам меёрам, ба хотири шумо камера мекунам. бега бидроен эфирда иштирок кунед. обод бошем.